салом додаракои азиз ва хоҳаракои азиз ва хурдтаракони нозанин. ин барнома махсус барои шумо хоҳарҷонако, додарҷонакои нозанини ман. чиқаре ки вақтиша мо кӯдак будем, хурдтаракон хоби хуш мегуфтану махсус барои хурдтаракон буд. ин барномаи ма махсус барои шумо. ман бародароне ҳастанд ки мақсад сини соли калонам доранду завқи мультик доранд, яъне мультикҳоро хушрӯ тамошо мекунанд, мультикҳои ба забони тоҷикӣ. мо рости гап Шрек, Палавон ва Бузбала, Гургҳо ва Гӯспандҳо ва кӯдака ки Шефи кӯдакҳо, бисёр мультикҳоро мо перевод кардем. Рости гап дар ёд мамнӯ аз соли 2010 сар кардем перевод кардана. ҳамин барф ки меборидам ки зимистон ки мешид, мо мешиштему перевод мекардем бо забони тоҷикӣ. мақсад ки чандин мультикҳоро мо перевод кардем. бисёр дар комментариёт то ҳозир менависанд ки мо аз куҷо тамошо кунем ҳамин мультикҳои шуморо. мақсад вақти шуда диск буд, диск тамошо мекарданд. ҳозир чӣ кор кунем? ана тамошо кунем, айгиҷо биёвем. ана ҳозир бародарон, ма шуморо тавсия метавам мультикҳои моро айгиҷо тамошо мекунед. хоҳаракои нозанин Aki Records дар YouTube. мо ростия дар канали худмон метавонем ки бипартофем, лекин дар канали худмон чандин бор партофтем. О ки мақсад моли дига давлат ҳай, моро чикор мекунанд, маҳкам мекунанд YouTube монда. Чанд боро партофтем YouTube да маҳкам карданд. баъд як каналда Aki Records гуфтани канал ҳаст, дар ҳамо ҳаст. вай мақсад ки маҳкам кардиган вай шидаги нест. мақсад пул кор намекунед, чӣ кор намекунад, оне ки нишон медиҳад, тамошо мекунед. ва баъд Telegram ҳастай, ман ссилкаша дар ҳамин видео мемонам. бидроед дар ҳамин Telegram бо формати оли, формати HD меган, тамошо кунеду ҳаломат биред. ин барнома танҳо ба хотири ҳамин хурдтаракое ки бисёр мультика дӯст медоранд. ва дар охир гуфтанем ки як бародари мо дар давлати урус билет мефурӯшанд, билети самолёт, яъне авиакасса кардагиян. ин рақамошонро мемонам барои осонии кори шумо. мақсад ма тавсия метавам ки ана ин бародар ина рақамошон марҳамат бибинед, ина занг бизанед, билетҳои арзон доранд. тавсияи ма ба шумо ҳамин. ба ҳамаи шумо зиндагии хуб, худованди бузург давлати дунёро дар тори сартон бирезона, ҳамавақт сарбаланд бошед, боқӣ хонобод бошед, зинда бошед.